дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ифтитоҳи хати нави технологӣ оид ба истеҳсоли 10 намуд кулчақанд дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Маҳмудов дар шаҳри Хуҷанд. ҳодисаи мудҳиш: ҳалокати духтарчаи хурдсол зери чархи мошини падар. 50 омӯзгори рус барои таълим додани хонандагон озими Тоҷикистон шуданд. боздошти нозири барқ барои фиреби сокинон дар пойтахт. Женбеков истеъфо дод: намехоҳам президенте бошам, ки хуни ҳамватанро резонам. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Сабрина Акрамова. Салом. 15 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар минтақаи саноатии шимолу шарқии шаҳри Хуҷанд хати нави технологии истеҳсоли 10 намуд кулчақанд дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Маҳмудов ғ.ро ба истифода доданд. коргоҳи истеҳсолӣ дар доираи нақшаи чорабиниҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар замин татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноати кунонии босуръати мамлакат дар шаҳри Хуҷанд бунёд гардида бо номи азизи ман 10 номгӯи кулчақанди сифати дорои баландро истеҳсол менамояд. хати муосири технологӣ аз Федератсияи Русия ворид шуда васлу насб гардидааст, ки бо фаъол шудани он 20 нафар занону бонувони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гаштанд. вазорати умури дохилии Тоҷикистон мегӯяд дар пайи беэҳтиётӣ як сокини ноҳияи Файзобод фарзанди худро пахш кардааст. тибқи иттилои дафтари матбуотии ин ниҳод ҳодиса рӯзи 14 октябр тахминан соати 17 сар задааст. ба иттилои манбаъ ронандаи автомошини тамғаи Opel Zafira Мирзо Шарипов Илҳомиддини 31 сола сокини ҷамоати деҳоти ҷавонони ноҳияи Файзобод ҳангоми ҳаракат кардан аз майдончаи бозори Хайрӣ ба самти маркази ноҳияи Файзобод бехатарии ҳаракати роҳро таъмин накарда дар майдончаи бозори мазкур духтари хурдсолаш Бова Бекзода Назираи Илҳом соли таваллудаш 2019 сокини ҳамон ҷоро пахш намудааст. манбаъ мегӯяд хурдсол дар натиҷа ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. вазорати корҳои дохила мегӯяд аз рӯи ин ҳодиса тадқиқот идома дорад. 50 омӯзгори рус барои таълим додани хонандагон озими Тоҷикистон шуданд. дар миёни 50 муаллимони рус, ки озими Тоҷикистон шуданд, омӯзгорони фанҳои математика, забони русӣ, биология, химия ва физика мебошанд. рӯзи панҷшанбеи ҳафтаи равон як гурӯҳ омӯзгорони рус вориди Тоҷикистон шуданд, хабар медиҳад сафорати Русия дар Душанбе. ба иттилои манбаъ аз Русия дасти кам 50 муаллим аз фанҳои математика, забони русӣ, биология, физика ва химия ба хотири таълим додани хонандагон вориди ин кишвар шуданд. лоиҳаи башардӯстона, ки таҳти сарпарастии шӯрои Федератсияи Маҷлиси Русия ва Парлумони Тоҷикистон амалӣ мешавад, соли 2017 оғоз ёфт. гуфта мешавад омӯзгорони рус дар 22 макотиби шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Кӯлоб, Бохтар, Хорух ва манотиқи дигари ҷумҳурӣ тақсим мешаванд. оҷонсии зидди фасод дар Тоҷикистон аз боздошти Нарзиев Алишер Ниёзович, нозири барқ дар пойтахт, хабар медиҳад, ки барои фиреби сокинон муттаҳам дониста мешавад. бино ба иттилои дафтари матбуотии оҷонсӣ, Нарзиев дар вазифаи назоратчӣ, барқчии зеристгоҳи навбаҳори шабакаҳои барқии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе кор карда истода, даст ба чунин кор задааст. манбаъ мегӯяд, Нарзиев дар давоми солҳои 2018-2020 аз шаҳрванд Рабиева ва писари ӯ Рабиев бо роҳи фиреб ва суистифодаи боварӣ, яъне барои иваз намудани ҳисобкунаки барқӣ, пардохти маблағи барқи истифодашуда ва ба расмият даровардани шарти техникӣ, дар чанд ҳолат маблағи умумӣ 3950 сомониро гирифта тасарруф намуда, бо ин кирдораш ба номбурдагон зарари ҷиддии моддӣ расонидааст. оҷонсӣ мегӯяд, дар ин асос нисбати Нарзиев бо моддаи 247 қисми 2 бандҳои А, В, Г Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парванда боз карда шуда тафтишот идома дорад.
раис ҷумҳури қирғизистон Сооронбой Жээнбеков ахиран тасмими ниҳоиашро эълон кард ва курсии президентиро тарк кард. Сооронбой Жээнбеков истеъфо дод. Хабар медиҳад котиботи президенти ин кишвар: ман намехоҳам дар таърихи Қирғизистон ҳамчун президенте бошам ки хун рехта ба сӯи шаҳрвандони худ тир холӣ кунад. аз ин рӯ ман тасмим гирифтам ки истеъфо диҳам, таъкид мекунад раис ҷумҳури ин кишвар. ба гуфтаи ӯ вазъ дар Қирғизистон ба низои байни тазоҳуркунандагон ва нерӯҳои амниятӣ наздик аст. ҳеҷ қудрат ба якпорчагии кишварамон ва ҳамоҳангӣ дар ҷомеа намеарзад, афзудааст кишвардори Қирғизистон. ёдовар мешавем, қаблан Сооронбой Жээнбеков ошкоро омодагии худро барои тарки мансаби сарвари давлат танҳо пас аз тасдиқи роҳбарони қонунии мақомоти иҷроия эълон карда буд. шунавандагони азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаҳои навбатӣ хушу хурсанд бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.